имрӯз парлумони Тоҷикистон ба тарҳи тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҷиноӣ мувофиқат кард ки тибқи он ҷазо барои кормандони тафтишот, муфаттишон ва намояндагони ҳифзи ҳуқуқе ки дар нисбати боздоштшудагон шиканҷаро раво мебинанд сахттар мешавад. ҳамкорам Абдулло Ашуров дар ин бора бештар медонад ва ҳоло дар студия бо мост. Абдулло салом. Хуб, Тоҷикистон ҳанӯз соли 2012 бо тавсияи созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи инсон банди шиканҷаро ба Кодекси ҷиноӣ ворид карда буд. Айни ҳол чӣ тағйироте ба ин банди қонуни ҷиноӣ ворид шудааст? салом шалло. Парлумони Тоҷикистон рӯзи 16 октябр тағйироти пешниҳодшуда ба Кодекси ҷиноиро қабул кард. Баъди ислоҳи Кодекси ҷиноӣ акнун онҳое ки даст ба шиканҷа мезананд аз 2 то 15 сол ба зиндон маҳкум мешаванд. мақомоти вазорати адлияи Тоҷикистон гуфтанд ки ин тағйирот ба Кодекси ҷиноӣ бар асоси тавсияҳои барномаи зидди шиканҷаи созмони милали муттаҳид ворид карда шудааст. Рустами Шоҳмурод, вазири адлияи Тоҷикистон, дар ҷаласаи парлумон дар назди вакилон гуфт: ҳар нафар хоҳ намояндаи мақомоти давлатӣ ё ғайри он даст ба шиканҷа мезанад, ҷазои сангин дар интизораш хоҳад буд. ба ин тартиб пардохти ҷарима аз Кодекси ҷиноӣ берун шуда ба айбдоршавандаҳо маҳрумият аз озодӣ таҳдид мекунад. Бар асоси тағйироте ки ворид шуд, мақомдороне ки даст ба шиканҷа мезананд минбаъд аз адои ҳукми додгоҳ аз 10 то 15 сол ҳаққи фаъолият дар иdoрау муассисаҳоро надоранд. Ба гуфтаи вазири адлияи Тоҷикистон, ворид кардани тағйирот дар Кодекси ҷиноӣ як ҳушдор ба доираҳое мебошад ки даст ба зӯроварӣ ва шиканҷа мезананд. Аммо коршиносон мегӯянд, дар зиндагии воқеӣ ин модда дар ҳолатҳои хеле кам нисбати шиканҷагарон истифода мешавад. Абдулло, истифодаи шиканҷа дар Тоҷикистон аз сӯи мақомот то куҷо роиҷ аст ва ба афроди боздоштшуда чӣ гуна шиканҷаро раво мебинанд? шалло, бинобар гузоришҳои созмонҳои ҳуқуқи инсон, масалан Amnesty International, дар бештари ҳолатҳо муфаттишон барои гирифтани нишондод аз боздоштшудаҳо ва иқрори гуноҳ ӯро мавриди шиканҷа қарор медиҳанд. Бинобар шаҳодати ҳомиёни ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон, усулҳои шиканҷае ба мисли насби ноқили барқ ба бадани боздоштшуда, овезон кардани зарфҳои пур аз об ва қуми пластикӣ ба олоти ҷинсии мардон, таҷовуз ва ё таҳдид ба таҷовуз, нафасгиркунӣ, лату кӯб аз болои китоб, сӯзонидани пӯст бо сигор, маҳрум кардан аз ҷои хоб хабар доданд. Эътилофи зидди шиканҷа дар Тоҷикистон ки ҳодисаҳои бадрафторӣ бо боздоштшудаву зиндониҳоро назорат мекунад, мегӯяд дар солҳои 2011-2015 беш аз 200 ҳодисаи шиканҷа ва муносибати бераҳмонаро сабт карданд. Бар асоси 16 парвандаи ҷиноӣ бо ёрии фаъолони ҳуқуқ 25 нафар ба ҷавобгарии ҷиноӣ бинобар шиканҷа карданашон кашида шуданд. Дар давоми 6 моҳи аввали соли 2018 бошад, ба унвони додситонии кулли Тоҷикистон 37 шикоят аз шиканҷа ворид шудааст ки 16 ҳодисаро дар 3 моҳи аввали сол эътилофи зидди шиканҷа сабт кардааст. Ташаккур Абдулло барои суҳбати фарогир.